салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ дорем хубе иншааллоҳ ҳар як шумо. имрӯз дар аэропорти Вунукова қарор дорем, то ки ай вазъияти нафарҳое ки ай Вунукова ба дигар шаҳрҳо ё ки ба ватан парвоз карданиянд, ҳамчунин нафарҳое ки ба Вунукова омаданиянд ба шумо маълумот расонем. Фикр мекунам донистанатон хубтар ва беҳтаринай нафарҳое ки тамошо дорем, лайк ва шахсиятҳое ки обуна шидагӣ нестем. Обуна шавем барои пешравии канали мо ва барои паҳншавии видео. Беҳад дастгирӣ хуб мешавад, ҳам миннатдор мешавем. ҳамчунин номер мемонам нафарҳоеда ки билети ҳавопаймо ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки дар кор мешавад, дар WhatsApp метонем муроҷиат кунен, ай нархи наво хабардор шавем ва беташвиш ба дили пур харидорӣ кунем. ва аввалан маълумот мерасонам барои нафарҳое ки ай Вунукова парвоз карданиянд барои тафтиш. хай чӣ гуна ки медонед ҳуҷҷат дошта бошен, ягон камбудӣ намешавад бигем, ҳуҷҷат надошта бошен. Агар айни замон ай Вунукова рейс фақат саҳар парвоз кардестай, ҳозир соат 12 шабай. пешай навор кардан бигем ҳамаи даромадгоҳҳоро бо як бор назорат кардем. ҳозир тафтиш нестай, яъне агар рейстон саҳар бошад соати 12 шаб биёем беташвиш. вале агар рейс наздик шавад бигем дар даромадгоҳҳо ҳуҷҷат мепурсанд, вале омадену ҳуҷҷат надошта бошем бигем ҳуҷҷат пурсанд чӣ ҳолат мешавад, муомила карда гузашта мешавад. яъне вақтҳои охир мода нашида ки телефон кунад бига бародар Абдулло мо ҳуҷҷат надоштем, мора ҳуҷҷат пурсидан, да адел манъ кардан, самолётмон парвоз кард, билет сӯхт. як роҳи ҳалша меёбад. нафарҳои беҳуҷҷат бигем расчётҳотонро бигирен ва мерем. хоб даромадгоҳе ки дар омадаем дар пограничный контрол шумо бигем мигратсиони карта надорен, регистратсия надорен, патент надорен ё ки печатҳои қалбакӣ дорен, ай Россия ба ватан рафтан ягон камбудӣ намешавад. беташвиш баромада рафтан метонем бигем. фақат яке ҳолатҳое мешавад ки нафарҳое ки ай заватаи корона қарз гирифтагиянд ки муддати зиёд просроченӣ шидагиай буд ҳолате ки гардонданду баъд нафарҳое ки через Беларусия омадагием хубтаре ки чӣ гунае ки омадем ҳаму херавем, барое ки буд ҳолате ки дар пограничный контрол ҳамин чиз маълум шид, гирифта спецприём бурдан, баъдан через спецприём рӯй кардан. хоб умедворем дар бораи нафарҳои мерафтагӣ маълумот расондем. ягон чизе ки нагуфта бошем дар комментария нависем. ва нафарҳои меомадагӣ ай соатҳои 6:40 бега бигем дар ҳамаи аэропортем рейс омад. ҳамаи аэропортҳоро дар назар мегирем. хоб барвақттар мебароянд нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа доранд, барвақттар мебароянд нафарҳое ки калонсоланд, барвақттар мебароянд занҳое ки қати фарзандҳошон мебароянд. дигарҳоро бигем манъ мекунанд. мешавад ҳолате ки 2 соат, мешавад ҳолате ки 12 соат тафтиш мекунанд, пурсупос мекунанд, мешавад ҳолате ки ҳатто телефонҳоро намекобанд. ин як масъалае ҳаст ки ҷавоби аниқ надорад. ҳатто аэропортҳо ҳам як рӯз мешавад, масъалан мегирем Жуковский, миқдори зиёд мегзаранд, кам манъ мекунанд, мешавад ҳолате ки миқдори зиёдам мегардонанд, зиёд манъ мекунанд. ҳамаи аэропортҳо дар ҳамин аҳволе бигем. шахсиятҳое ки меоянд мегӯянд ки дигар шаҳрҳои Россия омадан хубтара, яъне фикр мекунам ки агар омаданӣ бошем дигар шаҳри Россия дароем чӣ фарқия дорам, баъдан бигем Москварам ки омаданӣ бошем ё ки ягон шаҳрам ки рафтанӣ бошем, внутренний билет мегирем, дар внутренний ягон камбудӣ намешавад ва беташвиш мерем. ҳамин гуна вазъияте бигем. хел ҷавоби аниқ надорад ки мо шумода тавсиятем ва умедворем ки як чиам ки бошад хабардор шидем. раҳмат ки навора то охирша тамошо кардем. боқӣ паноҳи Аллоҳ, миннатдорум ай ҳаматон бошем.